салом дӯстон, ин ман Неъмат Салимзода бо барномаи Комент Шоу ҳастам. Ба нафароне ки моро нав мебинанд тавсия медиҳем ки ба канали YouTube дохил шуда ҳамаи барномаҳои моро пурра бубинанд. Агар порчаҳои барнома лозим бошад, пас дар шабакаҳои иҷтимоӣ суроғае дар экран бударо ҷустуҷӯ кунед ва албатта моро пайдо хоҳед кард. мехоҳам барномаи имрӯзаро аз як хабари хуш барои мо тоҷикон ва ҷолиб дар дунёи мусобиқоти муҳорибаҳои омехта ё MMA оғоз кунам. тавре медонед, субҳи барвақти рӯзи якшанбе тоҷикписари мо Нурулло Алиев рақобати аввали худро дар вазни сабуки UFC бо размкори бразилиягӣ Рафаэл баргузор кард. Нурулло Алиев, ки ӯро мухлисонаш уқоби тоҷик низ меноманд, дар тамоми рақобатҳояш ягон бох надорад ва пас аз иштирок дар лоиҳаи силсилаи довталабони Дана Уэйт бо промоушени пешрафтаи MMA қарордод ба имзо расонид. ҳарифи ӯ бошад Рафаэл 20 ғалаба ва 10 бох дошта, аз Алиев 10 сол калон аст. Алвес дар ду муҳорибаи охир ба шикаст дучор шуд ва ин бохт аз Алиев ба он оварда расонид ки қарордоди Рафаэл бо UFC қатъ шавад. Дар ин рақобат бояд гӯям ки чанд ҳолате буданд ки барои Нуруллои тоҷик бисёр мушкил буд, вале хушбахтона Алиев бо ҳар роҳи худро аз зери чанголи Алвес раҳо кард. ҳатто дар раунди аввали бозӣ ба варзишгари тоҷик ҷарима таъин карданд, зеро ҳарифаш шикоят кардааст ки Нурулло ӯро газидааст. Лекин ин танҳо оғози бозӣ буд ва дар натиҷа доварон аз рӯи бал бар Нурулло пирӯзиро насиб донистанд. Nah. It's 3 a.m. there right now. 3 a.m. Night. 10 million человек in stadium. Nurullo. ҳаводори Нурулло Алиев дар майдони марказии пойтахт ҳатто президенти UFC Дана Уэйтро намонд ки он шаб хоб кунад. Вай дар саҳифаи инстаграми худ наворо бознашр намуда навиштааст ки бинед чӣ қадар одам дар майдоне дар Тоҷикистон ҷамъ омада Нуруллоро ҳаводорӣ мекунанд. Баъд аз пирӯзии Нурулло дигар тасмаҳои шабакаҳои иҷтимоиро аксу навор ва табрику таҳнияти ин варзишгари тоҷик пур кард. Дар зери постҳо бошад ҳазорон ҳазор коммент аст ки барои танҳо хонданашон рӯзҳо камӣ мекунад. бале, ин ифтихори мост. Нурулло Алиев низ дар Инстаграм бо нашри як навор аз ҳамаи мухлисонаш арзи сипос кардааст. Спасибо всем моей родине страны. Люблю вас. Я горд, что я сын таджикского народа и могу представить в другой конце света свою страну. Только вперед, Таджикистан! акнун баъди ин рақобат Нурулло Алиевро як имтиҳоне аз ин бозӣ ҳам сахттар дар пеш аст. Медонед чӣ? Падари Нурулло ба ӯ гуфтааст ки агар пирӯз шуда оӣ, туро зан медиҳам. мо низ дар ин бора хоҳем гуфт, вале пешакӣ ба ин уқоби тоҷик пирӯзиву муваффақият ва дастовардҳои боз ҳам бештарро таманно мекунем.